ташкилоти Имон Интернешнл яке аз ташкилотҳое мебошад ки тӯли 18 сол аст дар бозори молиявии Тоҷикистон хизматрасонӣ мекунад ва имрӯз дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон 120 нуқта 150 ҳазор мизоҷон ва зиёда аз 700 миллион сомонӣ сандуқи қарзӣ дорад. ташкилоти Имон Интернешнл ҳамасола бо аксияу иқдомҳои худ табъи мизоҷонашро болида карда бо тӯҳфаҳои хеш ба зиндагии онҳо дигаргуние хоҳад бахшид. тӯҳфаи аксияи сазовор 2017 яке аз он аксияҳое мебошад ки рӯзи қабл ҷамъбаст гардид. дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон 23 000 нафар соҳиби ҷоизаҳои мухталиф аз қабили тафдон, чойники электронӣ ва телефони ҳамроҳ аз ширкати Samsung Galaxy G1 ва G2 гаштанд. аксияи тӯҳфаи сазовор 1 апрели 2017 сар шуда то 31 октябри соли 2017 давом дод ва инак ҳамин рӯзо дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон дар 28 филиал ва зиёда аз 100 марказҳои хизматрасонӣ тақдими аксияи тӯҳфаи сазовор идома шуда истодааст. ва имрӯз дар филиали шаҳри Турсунзода ба намояндаҳои аз саридора тақдим кардани тӯҳфаи аксияи сазовор барои мизоҷони филиали Имон Интернешнл дар шаҳри Турсунзода баргузор гардид. аксияи тӯҳфаи сазовор дар соли 2018 давом хоҳад шуд ва иштирокчиён бо 5% дар ҳолое ки ҷамъ карда мешавад дар соли 2018 боз зиёд карда мешавад ва имрӯз дар худи филиали шаҳри Турсунзода ба 23 нафар мизоҷон тӯҳфаи сазовор тақдим карда шуд ба монанди тафтон, телефон, смартфон, Samsung Galaxy G1 ва G2. умумӣ гирем агар 280 нафар мизоҷон ба ин тӯҳфаҳо сазовор карда гашт дар соли 2017. умеди комил дорем ки дар соли 2018 ҳамаи мизоҷоне ки катимо ҳамкорӣ карданд ҳамин ҳамкория давом медиҳанд. дар шаҳри Турсунзода бошад 280 нафар соҳиби тӯҳфаҳои мухталиф гаштанд ки тӯҳфаҳоро роҳбари ташкилоти Имон Интернешнл дар шаҳри Турсунзода Дадабоев Муслим ва Иноятов Акбар сардори қарзҳои корпоративии ташкилоти Имон Интернешнл тақдим карданд. ман аз хизматрасонии кормандони ҳамин Имон Интернешнл бисёр хурсанд ҳастам ва ба ин духтаракони хушрӯй, ба ин ҷавонакои зебо аз таҳти дил миннатдории худро баён медорам.